хотири баргузории ҷоми Конфедератсияи ФИФА аз 1 июн то 12 июли имсол сабтиноми шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла муҳоҷирони тоҷикро дар Маскаву Сочӣ ва Санкт-Петербургу Қазон шадидтар карданд. Бар асоси қарори нав шаҳрвандони хориҷӣ бояд дар тӯли ҳамагӣ як шабона рӯз худро дар идораи Мақомоти Русия сабтином кунанд. Дар шароити оддӣ ин муҳлат 15 рӯзро дар бар мегирад. шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистоне ки ба ҳамин шаҳрҳо бори дигар такрор мекунам, ба шаҳри Маскав, ба шаҳри Санкт-Петербург, ба шаҳри Сочӣ, ба шаҳри Қазон сафар мекунанд бо мақсади муҳоҷирати корӣ ёки бо дигар мақсадҳо, агар имкони дар як шабона рӯз ба қайд гузоштани яъне регистратсия кардани худро надошта бошанд, то санаи 12 июл худдорӣ кунанд. хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон гуфтааст, ин вазъ дар замони баргузории ҷоми ҷаҳонии футбол дар соли оянда низ пеш хоҳад омад.